ҳамада салом дӯстон, муҳаммад шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи хабарӣ яъне ки SM News. муддати дароз буд ки рубрикаро накарда будем, ба хотире ки рубрикае ҳаст ки на он қадар одама хушҳол мекунад, лекин ҳаст хабарҳое ки бояд бугӯӣ, чунки хоҳиши шумо дар комментария вақтҳои охир нависондастен дар бораи ҷанги байни Покистону Ҳиндустон ва хиёл мекардам ки гуфтани ман шарт нест, барое ки аллакай ҳама медонад, лекин шумо хоҳиш карден. Ҳамчунин як чанд рӯз пеш дар паримахрский будам. Тасаввур мекунед ки суҳбати мо бо сартарош дар вақти сар кам кардан чӣ мавзӯъ буд? бале, ҳамин мавзӯи байни ҷанги Покистону Ҳиндустон. Лайк монана барои дастгирии барномаҳо фаромӯш накунед. Ҳама намуд дастгириҳои шумо и сабаби пешравии видео ва дар умум сабаби пешравии канал мешавад. Як хабари муҳим ва шурӯъ мекунем. то рӯзи 20 числора нафароне ки қати компанияи Саид Граница сарҳад мераванд меям гӯш кинена ки ятад бе пул мерен миёен, ятад боша 50% сума метен, ятад боша соҳиби А14 телефон мешен. аз тайли одамое ки мемонен ку и фақат дая мошин мешавад байни 8 казда. шумо ҳам мақсад просто так намекунед. одамое дар ки ҳам падарпура соҳиб намешен, 5 нафари дигар ҳар як так соҳиби я наушник мешай, соҳиби я повербанки 2000 мача мешай, соҳиби я саат мешай, ина як кабели дигар номи раҳгузаро хайр. давом шагӯш кин. аз ҳамада чизи бадтарин ин ҷанг аст, дар тамоми таърихи пайдоиши дунё аз аввал то имрӯза буд, лекин бо вақтҳои охир чӣ гунае ки шумо дидестин зиёдтар шудеста ба мисли ҳамон вақтое ки мо мактабхон будем дар телевизорҳои ҷинипи чорнибели мешнавидем дар бораи ҷангҳо ҳар як хабарда. имрӯза ҳам чӣ гунае ки шумо дидестин зиёд шудеста. бо он нигоҳ накарда ки Доналд Трамп воима кард ки ҷанги байни Россия ва Украинаро дар муддати 3 рӯз манъ мекунад, бо гуфтагӣ буд ки мақсад дар дигар ҷо ҳам ҷанг шурӯъ намешавад, лекин байни Ҳиндустону Покистон зарбаборон мешавад ки ҷабрдидаҳо ҳам ҳастанд. касе ки агар дарак дошта бошад, Покистон пешакӣ гуфтагӣ буд ки байни ӯҳо муноқиша мешавад, лекин бисёриҳо умед доштанд ки мумкин аст ба мушакборон овардан нарасаву тинҷ шавад, лекин мутаассифона не. барои ҳамагон муҳим аст фаҳмидан оне ки чӣ шид сабаби муноқиша ва ки якум зарба зад. шаби 7 май дар 3 минтақаи Покистон таркиш ба вуқӯъ меояд. баъдан маълум мешавад ки Ҳиндустон эълон кардагист дар бораи оғози амалиёти ҳарбӣ бо номи Синдур. чӣ гуна шумо медонед? Синдура мо дар киноҳо дар кӯдакимон дидагӣ будем, дар байни қошошон мешакан краскаи сирх дидагӣ. ман ҳами ҷимир аввал баъд медидам, лекин ина хай бо натиҷаш. ва ёддоред дар бораи ҷими дар як хабарҳои оқипадарский гап задагӣ будем. яъне ки мувофиқи гуфтаҳои худи Ҳиндустон, ин амалиёти ҳарбӣ равона карда шудагист бар зидди гурӯҳҳои террористии Покистон. вазорати мудофиаи Ҳиндустон менависад ки ба 9 объектҳои дар Покистон қарор дошта зарба задагианд. аз ҳамада ғайриоддии сухани ӯ дар оне ҳастад ки мега ҳаракат карданд ки ҳамин зарбаҳошон ба объектҳои ҳарбӣ нараса. яъне фикр мекунӣ пас чӣ? яъне ки чӣ? ягон хубӣ дора бо худшон қайд мекунанд ки ба хотири оне ки зарба зарари камтар бирасонад. яъне ки чӣ хел мегӯянд ку ман худма қапидам мега, яъне ки худшона қапидиянд гӯё. ва албатта ки зарбаҳоро Покистон тасдиқ кард. дар ин бора ҳар гуна рӯзноманигорҳо ҳар гуна гапҳо ҳар гуна маълумотҳо мегӯянд ва мо мегирем маълумоти мисол ҷаҳониша аз CNN. гуфта мешавад ки якумин бор дар давоми 50 сол Ҳиндустон ба 5 минтақаҳои аҳолинишини Покистон зарба мезанад ки аз минтақаи баҳсии Кашмир берунай. ва албатта ки маълумоти ҳарбиёи покистонӣ ҳам тасдиқ мекунанд ки ба 5 минтақаҳои аҳолинишин зарба задагианд. аз ин 5 минтақа осеби бештар мерасад дар Ахмедпур ва Муридки. бале қайд кардан дар кор аст ки ин минтақа ҳамсарҳад бо Ҳиндустон, лекин минтақаи баҳсӣ ба ҳисоб намеравад. дар пиҷа вазъияти фавқулода эълон карда мешавад. мувофиқи маълумотҳои рӯзноманигорҳое ки дар асоси маълумоти дохилии худи Покистон гуфта мешавад, дар наздикии Бахавалпур як кӯдак ба ҳалокат расидагист ва 2 шахси дигар захмӣ шудагист баъди зарба. ва ҳамчунин мувофиқи маълумоти рӯзноманигорҳои расмии худи Покистон гуфта мешавад ки дар вақти зарба ба мадраса на камтар аз 20 одам захмӣ шудагист. баъдан BBC дар асоси маълумоти дохилии Покистон хабар метиҳад дар бораи 7 марг. албатта ки баъди зарба Покистон осмони худша барои парвоз дар давоми 48 соат маҳкам мекунад. ва баъдан Покистон хабар метиҳад ки задагиан 2 истребители
ҳиндустона. ва албатта ки Покистон хабар метиҳад дар бораи зарбаи ҷавобӣ, лекин ба кадом минтақаҳо иша аниқ намегӯянд. дар ин вақт дар сарҳад бошад ҷанг оғоз мешавад. ҳарбиёи покистонӣ шурӯъ мекунанд ба истифодаи техникаи ҷангӣ дар минтақаи ҷидокунандаи Кашмир. боз як чиз дигараш дар инҷа ҳайронкунанда мешавад ба мисли суханҳои аввали Ҳиндустон ки мега ки Покистон қонуншиканӣ кардааст, яъне ки мувофиқи созишномаи қатъи ҷанг. яъне чӣ хел? ҳамин хеле ки техникаи ҷангӣ истифода кардааст. оне ки шумо зарба заден, зарбаи ҳавоӣ иш чӣ? аҷоиб бардоро. дар ҷавоб Покистон гуфт ки мувофиқи қонуни умумии ҷаҳонӣ худи Ҳиндустон дар ин кор гунаҳгор аст ва ӯ ҳақ дорад ки зарбаи ҷавобӣ занад. Дилхоҳ вақт ва ба дилхоҳ ҷо. чӣ гунае ки хичонда маъқул аст. дар инҷа бисёриҳо дар савол мешавад ки натиҷаи ин кор чӣ мешавад баъдан. Муҳимаш оне ҳастае ки донистан чӣ гуна яроқҳо доранд. ҳар ду кишвар ядерни яроқҳо доранд ва ин хеле ҳам хатарнок аст. ва акнун гап мезанем дар бораи оне ки пешакӣ хабар буд дар бораи ин муноқиша, яъне ки бисёриҳо медонистанд ки чунин кор мумкин аст шиданаш. яъне ки аллакай моҳи апрел Покистон гуфтагӣ буд ки Ҳиндустон зарба мезанад. савол дар инҷа мешавад ки барои чӣ, аз куҷо чунин фикрҳо буд? Вазъият бад мешавад байни ин ду кишвар баъди оне ки 22 апрел дар шаҳри Пахалгами Ҳиндустон боявикҳо 26 сайёҳа мекушанд. то кадом андоза ин хабар метавонад дуруст бошад, лекин мувофиқи маълумоти шоҳидони ҳамон ҳолат гуфта мешавад ки шахсҳои ҳамлагар мепурсиданд аз сайёҳҳо ӯ мусалмонанд ё ин ки индус, яъне ки бутпараст. охи мусалмон агар мебуданд солим мемондандшон ва агар не мекуштанд. танҳо раҳм мекунанд ба як зани ҳиндуе ки кӯдаки майда дошт, лекин шавҳарша мекушанд. ҷавобгарро барои ин амалиёт ба калам мегира як гурӯҳе ки на он қадар машҳур бо номи лашкари Тайба, гурӯҳи ҷиҳодии кашмирӣ дар тарафи покистонима. сабаби ин амалиётшона онеро мефаҳмонанд ки ҷидо кардани Кашмир аз Ҳиндустон. ва акнун дар бораи Кашмир, бале Кашмир ин минтақаи баҳсӣ астае ки Ҳиндустону Покистон асос намегиранд дар ин бора давоми аллакай 80 сол. сабаби дигари чунин амалиёти хичона онеро мефаҳмонанд ки вақтҳои охир Ҳиндустон хеле ҳам шумораи зиёди иҷозатнома барои сохтумон дар Кашмир додагиае. яъне ин чӣ маъно дорад? яъне ки сохтумон сохтан ягон бадӣ надорад ку. гап дар сари он астае ки сохтумонҳо беҳадаф сохта намешаванд ба хотири оне ки бояд уҷа мувофиқи нақшаи Ҳиндустон зиёда аз 80 000 одам бояд мекӯчид. яъне ки одамое ки ба инҷа мекӯчанд аз дигар минтақаҳои Ҳиндустон ҳастанд ки дар ҷавоб чӣ мешавад? Минтақа худаш ҳиндуҳо аз мусулмонҳо зиёд мешавад, ки дар ҷавоб албатта ин хатар дорад барои одамое ки дар ҳамон минтақа зиндагӣ мекунанд. агар ки мисол ҳиндуҳо аз мусулмонҳо зиёд шавад, хехтон медонед ки натиҷааш чӣ мешавад. як чиз дигараш муҳим дар инҷа қайд кардан дар кор астае ки дар ҳама ин кор Ҳиндустон гуноҳа 100% ба сари Покистон намезанад. лекин мега ки агар 100% гунаҳгор набоша, ҷавобгар ҳаст. 23 апрел Ҳиндустон сарҳадша бо Покистон маҳкам мекунад. авизаҳое ки дода шудагӣ буд ба шаҳрвандони Покистон қатъ мекунанд ва ора мегӯянд ки дар давоми 3 рӯз бояд ки Ҳиндустона тарк кунанд. ва бале Исламобод дар ин ҳаракати Ҳиндустон ҷавоб метиҳад, яъне ки роҳи одаму бора байни Ҳиндустон маҳкам мекунад ва албатта ки роҳҳои ҳавоирам Покистон манъ мекунад. ва ҳар ду тараф Покистону Ҳиндустон якдигариша таҳдид мекунанд барои баромадан аз созишномаи сулҳи дутарафа ва дар бораи истифодаи оби дарёи Инд. ва бале қайд кардан дар кор астае ки Ҳиндустон аз ин созишнома мебарояд. ва бале натиҷаи ин кор хеле ҳам зуд рух метиҳад. 4 май Ҳиндустон манъ мекунад роҳи оба ба Покистон дар дарёи Чинаб. инем хеле хабарҳо дӯсто то ин вақта дар умум бошад дар бораи муноқишаи ин ду кишвар. муддати хеле ҳам дароз агар гап занӣ мешавад, таърихи хеле ҳам калон доранд дар бораи муноқишашон ба хотири Кашмир, мақсад дигараш. дар умум маълумот дароз мешавад, агар рози гап занем бо ба таърих мерем. агар ки шумода ҷолиб боша дар умум дар ин бора пурра гап занем, албатта ки метавонам як барномаи алоҳида кунам. ҳамаши вобастагӣ аз шумо дорад ки ин барномаша чӣ қадар дастгирӣ мекунед ва оё мехоҳед дар бораи таърихи ин ду кишвар ки чӣ қадар муддат ҳаста ҷанг мекунанд, барои чӣ ҷанг мекунанд ё ба чӣ хотир ҳамаи
рух метавад. касе ки бихоҳад ки мусалмонони рӯи ҷаҳон дар амн бошанд дӯсто лайк модана фаромӯш накунед ва аз даргоҳи аллоҳ як дуо барои ҳар як мусалмоне ки дар тамоми ҷаҳон ҳастанд. фикротно дар комментария бинависен. дар рӯи экран ссилкаҳои муҳима фаромӯш накунед. ҳамчунин ссилкаи веб канал бардоро ба наздикии видеои нав рубрикаи нав запустид мекунем дар веб канал. бидуроен ҳамада хайр то видеоҳои оянда.